Ёш будем ҳамамон, падарамон ё модарамон ё касе дигар дар муҳоҷирӣ дар шаҳри Русия буданд. мо мегуфтем, хашхаша мекардем, ки ба ман инро харед, вайро харед, ба он пул рӯй кунед, ба ман пул дар кор шуд. ҳамон вақт ба мо зиндагиро нафаҳмида будем. солҳо гузашт. Ина ба тақдир тақозо ман ҳам омадам ба ғарибӣ. эстиз барои як ишками худамро сер кардан чӣ қадар азоб кашида истодаам дар ин ҷо. Падарам ё касони дигарони мо барои пеш бурдани зиндагӣ, барои чизу чорае ки мо гуфтем, барои харидани онҳо чӣ қадар азоб кашида бошанд. Афсӯс, акун дер, хело дер.